тамошобинони азиз, ба ин навор хуб бо диққат нигоҳ кунед, ки як зани аз ақл қарздор будаи пиразани рус муҳоҷирро бо ҳамон лапоткае ки дар дасташ дорад латкӯб дорад. мо аз ҳама шумо хоҳиш мекунем барои ҳамин видео дар зери навор лайк монед, то ки дигар бародаро хусусан ҳамон мардуми рус худашон бинанд ки чӣ гапу чӣ хабар рафтестай. Агар ки шумо дар видео лайк монда ба канали мо обуна шуда бошед, мо навори худро шурӯъ кардем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарон ва хоҳарони азизу меҳрубон, дӯстон, ҳар он наворе мекунем албатта каме ҳам бошад, фикр мекунем ки бар фоидаи шумо ҳаст. хуб, ҳар он чизе ки ҳаст мо барои шумо мекунем, то ки огоҳ бошед, то ки ба ҳамин хел хатогиҳо роҳ надиҳед. ба хотири дигаро дидан дар видео лайк монед. дӯстам, агар илтимоси моро карда бошӣ, худованд аз ту розӣ бошад. дӯстони азиз, ҳукумати Федератсияи Русия қароре баровард, хусусан барои ҳамон муҳоҷироне ки агар мабодо ба дасти чунин занҳое ки ақлашон дар ҷояш нест ва занҳое ки барои муҳоҷирон дастдарозӣ мекунад, аз муҳоҷирон хоҳиш карданд шумо нисбати чунин занҳо дастдарозӣ накунед, дағал рафтор накунед. шояд ин кори шумо сабаби зиндонӣ гаштани шумо шавад. ва мо низ аз ҳамон бародарое ки дар ғарибӣ ҳастеду дар муҳоҷират кор мекунед, хусусан ҳамон дворникое ки дар қади роҳҳо кор мекунед, агар мабодо ба ҳамин хел занҳои пиразани рус ва занҳое ки аз ақл қарздор ҳастанд афтед, онҳо ки чизе мегӯяд, шумо ҳеҷ гоҳ нисбати онҳо дастдарозӣ накунед ва ин кори шуморо шояд зиндонӣ гардонад. албатта ин қарорро ҳукумати Федератсияи Русия баровард ва ҳар муҳоҷире ки нисбати ҳамон шаҳрванди рус, хусусан ба ҳамин хел занҳое ки аз ақлашон кам аст, айнан ҳамин занро мегӯяд, зане ки ақлаш кам будааст, ҳамин наворе ки шумо дар рӯи экран дида будем, ана ҳамин навор ҳамон гирду атроф ҳамсояҳо низ аз ин зан безор шуда буданд. албатта ин муҳоҷир аз Ӯзбекистон будааст, бар мо хабар доданд. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо эҳтиёт бошед, ҳеҷ гоҳ ба чунин хатогӣ даст назанед. ҳар куҷое бошед, худованд ёру мададгори муҳоҷирони тоҷик ва дигар муҳоҷирон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.